имрӯз дар толори раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон ҳамоиши тантанавӣ бахшида ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар ҳамоиш масъулон ва ҳайати васеи кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон иштирок намуданд. дар чорабинӣ нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии мамлакат ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон шарҳу тавзеҳ дода шуд. дар асоси нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон нақша чорабиниҳо қабул шуда ҷиҳати татбиқи он дар фаъолияти ҳаррӯзаи корӣ, хизматӣ ва ҳаёти ҷамъиятӣ тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мешаванд. тоҷикистон соли 2023 бо татбиқи сиёсати муваффақу боровари пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои бузургу беназир дар тамоми самтҳо аз ҷумла сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоиву маданӣ ноил гардид. зикр гардид ки паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон заминаи асосии рушду пешрафти соҳаҳои иқтисоди миллӣ ба ҳисоб рафта чун падидаи муҳиму умдаи давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёди мамлакат нуфузу эътибори хосаро касб намудааст. зеро дар паём дастуру супоришҳои мушаххасу зарурӣ барои фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ба аҳолии кишвар, таъмини адолати иҷтимоӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, ҳамзамон рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ дода мешавад ки дар натиҷаи амалигардонии онҳо дар ҳаёти давлатии ҳуқуқӣ ва тамоми бахшҳои хоҷагии мамлакат дигаргуниҳои кулливу чашмрас ба амал омада боиси афзудан ва боло рафтани шароити иҷтимоиву иқтисодии ҳар як шахс ва дар умум халқи тоҷикистон мегарданд. ҳар як фарди бо нангу номуси ватан бо такя ба ҳисси миллӣ дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ки аз паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бармеоянд чун дастури асосии афзалиятдошта ва барномаи рӯймизии худ қарор дода ҷиҳати босифат ва дар сатҳи олӣ таъмин намудани онҳо тамоми чораҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон ҷиҳати амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон тамоми кӯшишу ғайрати хешро равона намуда баҳри ояндаи дурахшони ватан саҳми худро мегузоранд.